Sigaret, dudigam, bajoie bratano Venaragi das lezva, hayod nadoramano Aval khatima badiyo zikati udas badas Pisoi bi zindagi Bayo доварда рӯзои хешу хандаомона хандидану да якдигар додани вадаомона мақатитум то охир гуфтамада ваъда доди неке хиёнат кади бахтаима боло монди касафати беимон сабқа ишқи покон кунад ягум хушбахтӣ набини худо таги хокат куна ашки чашман надиди ҳар шаб ба ёдат гирёнум ҳар шав лиқиёни чашмом ба дардат месӯзад ҷонум атай паи зиндагит хова гӯши дигар дамар шав худора зора дорум рӯмай самбар гардам неке афсӯс вақт намегарда ба қафо ту зиндагӣ хита дори ма интизори вадаот касофа доям зиндаи намедони ки чи ай дард азоб накашидаи ашки чашмота надидам негма ҳар шав ашк мерезам номи тай дар забон ҳар ҷое шинуму хезам я вақтода чашмоида медидам ояндама негози нигоҳ мекунам мебинам дига одама рафторо дига шидай ай пештара фарқ дорӣ рустум медошт ки ёзи дар дарёи ғам ғарқ дорӣ раи аром интихоб кардӣ қадри ишқам гум шид хушбахтӣ ту мабудам ози боша шучи дақиқчоқиш ховиву парвои ман надорӣ ама ҳар шаб ба ёдат гирён суратот медорӣ пеширум рӯзои хишмон хотирои гузашта дастакот дар дастомат рӯи китфо мемонди сартамуома навозиш мекардӣ ба аҷаб рӯзо будамаш дар гузашта монте рафтӣ монда казобу мегӯй зангир хишбахшам